дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон Владимир Путин президенти Федератсияи Русияро бо зодрӯзаш табрик намуданд. Генерал Бандишоев аз илтиҳоби шуш даргузашт. таъиноти кадри Эҳсон Ҳомидови 34 сола мудир шуд. пирӯзии душанбе дар нахустин мусобиқаи ҳендбол дар Тоҷикистон. меҳмонхонаҳои Панҷакент ба системаи ҷаҳонии иҷорагирии Booking дохил шуданд. шарҳи ин ва дигар хабарҳо бо шумо ҳастам. Муниса Тамулоева. Салом. Президенти Федератсияи Русия Владимир Путин ба синни 68 расид. дар ин робита раис ҷумҳурони аксар кишварҳо ба унвони Путин номаи шодбошӣ ирсол намуданд. дар қатори даҳҳо раис ҷумҳурон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон низ ҳамтои Русро бо ҷашни Мавлуд таҳният гуфтанд. роҳбари давлат дар мактуби хеш ба ҳамтои Руси худ беҳтарин ва самимитарин таманниёт ба муносибати зодрӯз орзу намуданд. манба меафзояд сарони ду давлат муколамаро оид ба роҳҳои рушди муносибатҳои стратегии Тоҷикистону Русия идома доданд. дар ҷараёни суҳбат ҳамчунин атрофи масъалаҳои муҳими байналмилалӣ ва минтақавӣ мубодилаи афкор сурат гирифта ба ташаннуҷи ташвишовари вазъ дар Қирғизистон таваҷҷуҳи махсус зоҳир карда шуд, таъкид мешавад дар хабар. генерал-майор Милопар Бандишоев, муовини прокурори вилояти Хатлон, собиқ муовини раиси оҷонсии зидди фасоди Тоҷикистон дар синни 61 солагӣ зиндагиро падруд гуфт. яке аз наздикони Милопар Бандишоев дар таъиди ин хабар ба Спутник Тоҷикистон гуфт, мавсуф ҳудуди 10 рӯз дар шифохонаи марказии шаҳри Бохтар ва 2 рӯзи дигар дар шифохонаи клиникии шаҳрии бемориҳои сироятии кӯдаконаи Душанбе, ки дар шафати маҷмӯи тандурустии Истиқлол аст, тадовӣ мешуд. маризии он касро пизишкон илтиҳоби шуш ташхис дода буданд. хабар расид, ки генерал ҷон ба ҷонофарин таслим карданд, гуфт ин манба. Бандишозода аз соли 1987 то 2007 дар вазифаҳои гуногуни мақомоти прокуратураи Тоҷикистон шурӯъ аз сармуфаттиш то прокурори шаҳри Конибодом кор кардааст. аз соли 2007 ба 2015 дар мақомоти оҷонсии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия аз вазифаи сардори раёсати оҷонсӣ дар вилояти Суғд то муовини раиси оҷонсӣ фаъолият намудааст. моҳи июни соли 2011 генерал Бандишоев муовини раиси оҷонсии зидди фасоди Тоҷикистон таъин шуда буд ва то моҳи феврали соли 2015 дар ин мақом адои вазифа кардааст. соли 2015 ӯ дубора ба мақомоти прокуратура баргашт ва то 2 соли пеш муовини раёсати тафтишоти парвандаҳои махсусан муҳим буд. соли 2018 муовини прокурори вилояти Хатлон таъин шуд. соли 2013 бо фармони президенти Тоҷикистон рутбаи генерал-майорро ба даст оварда буд. бо қарори раиси вилояти Суғд Эҳсон Ҳомидов мудири театри ба номи Камоли Хуҷандӣ таъин шудааст. Ҳомидов дар ин мақом Муҳиддин Сангиновро иваз намуд, ки ном бурда санаи 2 сентябр аз марезии коронавирус ҷон бохта буд. бинобар иттилои манобеи Спутник Тоҷикистон, Ҳомидов ҳудуди як ҳафта пеш дар асоси қарори раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода мудири театри масҳака мусиқавӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ таъин гардидааст. Эҳсон Ҳомидов зодаи шаҳри Хуҷанд мебошад. баъд аз хатми мактаб дар Академияи санъати шаҳри Хуҷанд таҳсил намудааст. ӯ аз ташаббускорони театри Наврасон буда ҳудуди 3 соли охир ба ҳайси саркоргардони театри давлатии мусиқии тамошобини ҷавон ба номи Одилҷон Назарови шаҳри Хуҷанд фаъолият дошт. Эҳсон Ҳомидов ҳоло 34 сола аст ва дорои унвони Алочии фарҳанг мебошад. Кумитаи Миллии Олимпии Тоҷикистон ғолиби нахустин мусобиқаи ҳендбол дар ҷумҳуриро дар ҷамъбасти 14 давр эълон кард. طبق اطلاع کمیته ملی المپی اولین مسابقه لیگ هندبال تاجیکستان 2020 با پیروزی دسته دوشنبه انجام یافت. پس از نتیجه گیری 14 دور بازی ها دسته دوشنبه در همه واخه‌ها ها پیروز گردیده از 28 خال ممکن 28 خال به دست آورد، تاکید کرده است کمیته. منبع افزوده است که دسته دوشنبه در دور جنبستی بر تیم اسکیف که با 24 خال جای دوم را اشغال نمود با حساب 29 بر 27 غلبه کرد. جای سوم با 20 خال نصیب دسته پرواز شد که در دور 14 تیم سوکل را مغلوب نمود.
панҷакент аввалин шаҳри тоҷикистон шуд ки ба системаи ҷаҳонии иҷорагирии меҳмонхонаҳо booking.com дохил карда шудааст. ба ин рӯйхат меҳмонхонаҳои Зарафшон, Ҳотел Суғд энд Квест Ҳаус, Умариён шомил шуданд, ки дар он метавон ҳар як ҳуҷраро барои санаи муносиб банд кард. Инчунин рейтинги онҳоро диду шарҳҳо дар бораи ононро хонд. غیر از این کمیته رشد سیاحی تاجیکستان با 22 شرکت سیاحی ولایت سوخت برای خدمت رسانی اجازت نامه داده است. در برابر آنها خدمات سیاحی از جانب تشکیلات جمعیت شورای سیاحی زرافشان 14 مهمانخانه، 22 خانه مهمانان، ایستگاه کوهنوردی ارتوج و ایستگاه سیاحی مرغزار که در حدود کل ششم کلهای مرغزار در وادی هفت کل جای گیرند پیشنهاد کرده می شوند. همین طور طبق آمار سال گذشته تقریبا 73000 سیاح از پنجکент دیدن کردند که بیش از نصفشان 34000 نفرشان شهروندان کشورهای خارجی بودند. با نظر داشت شرایط طبیعی و سیاحی پنجکент میتواند سالانه تا 200,000 سیاح را قبول کند. شهر دارای جایهای زیبا، یادگاری‌های معماری، منطقه‌های عجیب استراحتی در ساحل دریای زرافشان میباشد. یادرس میشویم که booking.com سیستم اجاره‌گیری مهمانخانه‌ها طریق آنلاین است که سال 1996 در آمستردام تأسیس یافته است. شنوندگان گرامی، در همینجا برنامه اطلاعاتی خبر به پایان میرسد. برای هر یک شما تنسیتی و خانوادگی را خواهانیم. خیر. برنامه اطلاعاتی خبر از رویدادهای تاجیکستان، منطقه و جهان آگاه باش.